зиёда аз 30 намуди гули лола баҳори шаҳри хуҷандро чун соли қаблӣ зеб медиҳад. Кормандони соҳаи ободонӣ аз охири моҳи декабр оғоз намуда дар гулгашту хиёбон ва қади роҳу боғҳои истироҳатии шаҳри Хуҷанд пиёзаки гули лоларо шиёнда истодаанд. ба иттилои масъулин, пиёзаки гули лола нисбати соли гузашта зиёдтар аст. ин дар ҳолест ки соли 2018 1 миллион дона лола шинонда шуда буд. пиёзаки гули лоларо аз Ҳолландия ба Тоҷикистон овардаанд. ният доранд ки то ҷашни анъанавии тоҷикон Наврӯзи аҷам шаҳрро зебо гардонида ҷалби сайёҳонро зиёд гардонанд, зеро акнун мақомдорони шаҳр медонанд ки ташкил намудани сайри гули лола диққати сайёҳони дохиливу хориҷиро ба худ ҷалб мекунад. вобаста ба нархи харидоршудаи пиёзаки гули лола мо иттилоъ пайдо накардем, аммо медонем ки барои зебо гардонидани шаҳр харҷи кам нашудааст. бинобар ин сокинон низ фарҳанги баланди худро нишон дода ба қадри кормандони ободонӣ бояд расанд. ҳамзамон аҳли коллективи корхонаи давлатии коммуналии кабудизоркунӣ ва гулпарварии шаҳри Хуҷанд низ серкоранд. кӯчати беш аз 400 000 бех гулҳои мавсимиро онҳо парвариш доранд. петуния, салвия, виола ва дарахтони сӯзанбаргу ардаш дар ин макон парвариш карда мешавад. бино ба иттилои директори корхона, тухми гулҳо аз хориҷи кишвар ворид мешавад ва зиёда аз 40 нафар кормандон дар ин ҷо онҳоро парвариш мекунанд. чора дар гармхонаҳои барҳаво пур аз кӯчади гул аст. ин гулҳоро аз охири моҳи феврал оғоз намуда ба гулгашту роҳрав ва маркази шаҳр мешинонанд. ба ғайр аз кӯчади гулҳои ороишӣ, боз 400 000 бех қаламчаи гули садбарг ва 30 000 дона дарахтони ороишӣ дар ин ҷо нигоҳубин намуда барои дар кӯчаҳо шинонидан омода мекунанд. ин корхона дар давоми як сол беш аз 1.5 миллион дона гулҳои ороишии мавсимиро барои зебогии шаҳр омода мекунад. Фарух Усмонов, Фирӯза Мирҷумаева, Навид аз шаҳри Хуҷанд.